дуруд ҳамватанои азиз, бародаро, дӯсто ва ҳамватано. Умедворам ки яку шумо хуб, сиҳат, саломат ва сарбаланд ҳам бошед. Рости номи мавзӯъро нанавиштам, баъд менависам, вақт камтар аст. Каме ҳам боша гуфтам фикри назари худмон дар бораи депутатҳои Раҳмонов ки қонунҳои нав ҳар рӯз дар сари мардум қабул мекунанд барои то ки тиҷорат ё бизнеси худошона болои сари мардум бештар кунанд ва охирон капеки мардума бикашанд, бигиранд аз дастошон. ана қонуни наве ки дар бораи мошинҳо, яъне 2006 буд, баъд аз ӯ 2006 буд, ози 2013 карда истодана. 2013 боло мошин қабул мешавад дар Тоҷикистон. яъне аз ӯ поён қабул намекунанд мошина. одам ки девона шава ҳар кора кардан мегира, яъне ки чизе ки дар сараш биёяд ҳамон кора анҷом додан мегира. ин ҳукумати мо ҳамиқа ақл дора, дар болои сари мардум фақат сол, дар ҳолате ки худи Тоҷикистон харароба намебурора. барои хара ки мо бигем ки як қонуне карда истодааст барои ҳаёти мардум бошад, барои яъне зиндагии мардум пешрафтан бошад. Дигар давлатҳо қонунҳо қабул мекунанд то ки барои рушд кардани миллат, ҷомеа, ватан, сарзаминаш. Тоҷикистони мо қонунҳое қабул мекунад ки барои қаво рафтани Тоҷикистон аст. Ягон қонуне то имрӯз Тоҷикистон қабул накардааст ки барои рушд бошад, барои рушд кардани ватани мо бошад, барои пешравии ватани мо бошад. ҳамаи қонунаш зарари мардум. ҳоле мегӯянд ку қари девона, зарари девона мегӯянд. ҳар як коре ки кард инсонҳо барои зарари миллата кард. аз як тарафи дигар агар мо шахсан бигирем ки доранда бошем, одами доранда девона нест барава опели 98-97 свор шава. агар ки мардум ҳамун шароита дошта боша, ман медонам оҳан кӯҳна мешава, прочности худша гум мекуна, дар ҳолати столкновен, яъне авария ва ғайра корҳо оҳани кӯҳна тез пачақ мешава. бигем яъне ки оҳани аз чизи нав, чизи кӯҳна фарқ мекуна, яъне прочности худша гум мекуна мошин. ман медонам дар ҳолати авария мошини нав боша, агар оҳани нав боша, обу тоб кардаги оҳани нав боша, як камтар пачақ мешава. ҳама удара да як мошини кӯҳна биза, нимаш мепара мерава. ира ман мефаҳмам, ира ман дарк мекунам. аммо не ки дар ҳолате ки мегӯянд ку курпата нигоҳ карда пота дурост кӯ. мо шароитмона дида, мо ҳам аз хирсандӣ 98-97 сол опел свор намешем ё 2000 сол. мо аз хирсандӣ кора намекунем. ҳар як тоҷикистониро мефора ки мисол гирем мошини хуб дошта боша. пас Раҳмонов биё растамошкара биги парто. мардум ҳамун пуле ки растамошка метаҳанд, ҳамун пула болошда монда, як мошини нав бигиранд, табиати тира бигиранд, дили хостаи тира бигиранд. вақти ту мардума талаб мекунӣ ки мардум барои ту мошини намедонам синни солаш аз 13 ва аз 15 боло боша, пас растамошкара биги парто. нак растамошка тамом, биги налогои лишнира биги парто, шлабавнои лави раҳта биги парто ки мардум пула дата натана, ҳамун пула ҷамъ кунана, мошини соз свор шаванд. як мошина аз Хуҷанд ба Душанбе рафтан 200-300 сомон пул бата мета, абрад набияд 200-300 сомон пул мета. агар ту раҳми мардума бихӯрӣ, агар ту ғами мардума бихӯрӣ, аввал шлагбавнота биги парто. мо нами мардум бечора озод бираванд биёянд. комрӯз хунаи ҳамсояра шлабаун мезани одам барои хунаи ҳамсоя рафтан, бояд туда пул бита, баъд хунаи ҳамсояш бидрояд. ту ба дили худат ака ба қонунҳои далбаёбӣ ту ғами мардума хӯрдестӣ. ту фикр дорӣ барои мардум, ту мехоҳӣ ки ака мардума саломатиша нигоҳ дорӣ. Раҳмонов, ҳар як девона, ҳар як дурак, ҳар як беақл, ҳар як инсон мефаҳма ки ҳамин мошини кӯҳна
вайрон мешава. Дар ҳолати авари бигем оҳан прочнистша гум мекуна, оҳан прочнистша гум мекуна ва қувваша гум мекуна. ира ҳама медона. ира мо девона ҳам медона ҳами чиза. мефаҳми амира? неки аз набудани шароит, мардум аз надоштани пул дар ҳамун ту талаб мекардаги, ту мехостаги, ту паданалат хайнай миллата диздидести наберот қати миллиард, конечно шумо Феррари сувор мешен, конечно шумо Бентли сувор мешен, конечно шумо дил хочистона сувор мешен. Навша сувор мешен. Тилора фурухтестен, мардума фурухтестен, 3 миллиона муҳоҷир карден, даромадша гирифтестен. Конечно шумо метонен сувор шавен. неки мардум аз куҷо сувор шава? ҳамин мардум орзуш як мошин харидан аст дар оилаш. ту ҳамин орзуро ҳам аз сари мардум маҳрум кардести. ҳамин тавонои мардум ҳамуда мераса. аз ӯ зиёд дигар намераса, надора мардум. ӯ ту мехостаги 13-15 ӯ соле ки ту мехоҳӣ. ма дар Аврупо зиндагӣ мекунам, ӯ сола харида наметонам дар Аврупо. мошини ма 2003 солай. да ҳами як чиз аст да Раҳмонов. ина ҳами коргарои ман ранги далбаёбанд. як ҳаромкоре ҳастанд ки неми ҷурта мекунанд. вақти ман эфир дашиштам, куношон мехӯра, ранги тувори занг мезананд, файрод мекунанд, меброянд. онай ту рамо бара Раҳмонов, онай намиё рамо бара. саломат бошед.